салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтарако. Навори имрӯза аз духтаро инамина муд паплинои дубайский ва доинг ҳама расветкош ҳаст духтарако. Ба вибри калон ба анамина муд санги сер санга кан духтаро нигоҳ кунед. Да ҳама ҷо 120 сомона да иҷа духтаро 90 сомона ма сроғамона метим духтаро. Метонем бен ай наздик бинен духтаро бозори Корвон, якум қатор, ҳафтум сектор. Контейнери 11 духтарако. Касе мехоҳ наздик биёй, наздик метонем биёй бинен, метонем заказ кунен. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон ҳама ҷода ҳаст духтарако. WhatsApp савдогар дар рӯи экран метонем нависен Дубай времени. Мана духтаро диден. Качество бомба. Ҳама Дубай доинский духтаро. Дубай доинги дубайский духтаро. Папина куна бин чӣ хушрокан. Даҷа духтаро ҳамаира дона нишон дода наметонам. Нигоҳ кунед. Анами тигроям новинкан, хайни ипеки доинг, зебра, тигрой новинка. Як бор ана хеле нишон метин духтаро. Шумо кадомеша ки вай накарден, хушро надиден, скриншот кардед дар WhatsApp партоен. Ай ҳамуҷа ма вай мекунам духтаро. Адели сурат дар ами WhatsApp садогар партоен, адели сурат непартоетона. Нера машгуду намудай. Баъд духтарако бисёртон рулон мепурсад, рулонам ҳаст духтаро. Нархи як рулон духтаро 400 сомон. Касе як дона рулон мегирад, касе обтоби мегирад, бо арзон мекунам. Хулоса маълумоти бештар ай савдогар худаш мегирем. Ё ҳама 90 сомони 3 метраш духтаро. Бесанго ина нигоҳ кунед 60 сомон духтаро. Ба вибри калон. То иҷара 60 сомон, ё касе як донаим. Ҳамёрам духтаро касе як дона мегирад 70 сомон обтоби 60 сомонай. Дидин? Ина вибри калон дара. Сангдоро ҳама 90 сомонай. Ина рулонаям бини я либосиям ё метим як дона ки гирифтен 70 сомон обтоби бо арзон меша хулоса чихеле ки гуфтам дута сетадам 60 ай 60 шояд арзон мекунем конкретно харидорода. Ина рулонашо 400 сомон як рулонай духтаро. Ина ё ҳама 90 сомон.